салом дӯстон, бозиҳои ҷолибтарини шаби гузашта ҳамагонро ором гузошта натавонистанд. дидорҳои хеле ҷолибу диданӣ буданд. дар ин шаби бозиҳо мо шоҳиди сенсатсияҳоам гардидем. агар ҳангомаҳоро гап занем, бояд пеш аз ҳама ба рақобати дастаҳои Бохум ва Бавария таваҷҷӯҳ кунем. аз номи дастаҳо маълум аст ки ин ҷо фаворит мюнхениҳо буданд. ҳеҷ кас ба пирӯзии дастаи Бохум дар ин рақобат бовар надошт. бозиам бо голи задаи Левандовски оғоз ёфт. интизор мерафт ки ҳамин тариқ Бавария пирӯзии навбатиро бо осонӣ ба даст меорад ва аммо Бохум аз куҷои қувва пайдо карду ба задани голҳо шурӯъ намуд. бозингарон диданд ки дар дарвоза Нойер набуда, балки Улрех қарор дорад ва задани зарбаҳоро оғоз карданд. дар натиҷа футболбозони ин тим бо ҳисоби 4-2 мюнхениҳоро шикаст дода ғалабаи таърихиро ба даст оварданд. баъд аз чанд лаҳза мо дар бораи ҳамаи бозиҳои асосии шаби гузашта гап мезанем. дӯстон, футболи даставӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва мо метавонем дилхоҳ бозиро тамошо кунем. бойтарин клуб Ньюкасл дар майдони худ Астон Вилларо бо Каутино пешвоз мегирад. дар Испания моро дербии Каталонӣ интизор аст байни Эспаньол ва Барселона. бозии марказӣ дар Италия мегузарад ки Ювентус ба меҳмонии Аталанта меравад. кадом даста арзандаи мавқеъ дар Лигаи Чемпионҳо мебошад? тамошои ин ва дигар бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дар Англия дастаи Манчестер Юнайтед кӯшиш кард то аз вартаи нокомиҳо худро раҳо кунад. рақиби МЮ дар ин даври чемпионати Англия тими Саутгемптон буд. дар бозии даври гузашта маҳз ҳамин даста ба манчестериҳо кӯмак расонда бар Тоттенхем ғалаба намуд. ин дастаам бо МЮ барои зинаи чорум мубориза мебарад. аммо худи Манчестер Юнайтед дар он давр натавонист ғолиб шавад ва бозиро бо Бёрнли мусовӣ анҷом дод. рақобат бар зидди Саутгемптонро шогирдони Рагник бо боварӣ оғоз карда чанд ҳолати голзаниро ба миён оварданд. аввалин шуда Санчо ба задани гол даст ёфт. ин аввалин голи ӯ дар Премер Лигаи Англия дар варзишгоҳи Олд Траффорд буд. пас он чанд ҳолати дигари голзаниро манчестериҳо созмон доданд, вале дар истифодаи онҳо иштибоҳ ба назар расид. то охири қисми якум Манчестер Юнайтед як голи дигар зад, вале он бо сабаби офсайд нораво дониста шуд. дар нимаи дуввум бозингарони МЮро дар як лаҳза гӯё хоб бурд. футболбозони Саутгемптон нимаи дуввумро хеле фаъолона оғоз карданд ва тавонистанд дар оғози бозӣ як голро бо шарофати Че Адамс ба сама расонданд. то охир дастаҳо барои рахна кардани дарвозаи ҳамдигар зиёд кӯшиш карданд, вале муваффақ нашуданд. Криштиано дар бозии шашум паёпай гол намезанад ва дар ин бозӣ ғайр аз нолаву афтидан дигар ҳеҷ корӣ накард. Манчестер Сити бошад дар ин давр бо Норвич рақобат кард ва бемушкилӣ ин дастаро бо ҳисоби 4-0 мағлуб кард. дар Италия дастаҳои Интер ва Наполи ба майдони рақобат ворид шуданд. аз оғоз бо фоизи хеле кам дастаи Интер фаворит ба ҳисоб мерафт. Наполи ҳам дастаи маҳсуб мешавад ки имсол метавонад ба дастовардҳои хуб расад. дар ин рақобат бештар бозии эҳтиёткорона ба назар расид. дастаҳо ба дарвозаи ҳамдигар як голи заданд ва рақобат бо ҳисоби мусовӣ ба анҷом расид. бозии асосӣ дар Испания миёни Виллареал ва Реал Мадрид буд. дастаи шоҳона дар чанд бозии охир рақобати заиф нишон медиҳад. ҳам дар бозӣ бо Элче ва ҳам бо Гранада бозии сусти мадридиё ба назар расида буд ва ғалабаҳо бо азоб ба даст меомаданд. дастаҳо кӯшишҳои зиёд карданд ва дар талоши он буданд ки 3 имтиёз ба даст оранд. аммо ин ҷо ҳам ғолиб муайян нашуд ва рақобат бегол анҷом ёфт. бозии дигари ин давр дар Испания миёни Атлетико ва Хетафе ба ҳисоб мерафт. нимаи аввал ин рақобат ким кадом бозии кӯчагиро ба хотир меовард. дастаҳо ба дарвозаи ҳамдигар дар 45 дақиқа 3 голи заданд. суоли асосӣ ҳамин буд ки дар қисми дуввум қувваи кӣ бештар мондааст. тавре маълум шуд Атлетико тавонист як ғайрати дигар карда дар қисми дуввум як голи дигар зад ва бо натиҷаи 4-3 дастболо шуд. Челси бошад ҷоизаи навбатиро моли худ кард. ин даста дар мусобиқаи кӯтоҳмуддати чемпионати ҷаҳон байни бошгоҳ иштирок карда ҷоизаи навбатиро болои сари худ баланд кард. Лукако ҳам дар бозии нимниҳоӣ ва ҳам дар финал гол зад. Тухел ба хазинаи дастовардҳои лондониё як ҷоизаи дигар овард. ӯ 382 рӯз дар Челси ба вазифаи сармураббигӣ кор мекунад. дастаи кишвари Англия зери роҳбарии ӯ ҷоизаи сеюмро ба даст овард.
кори Атлетико то рафт бад шуда истодааст. Дастаи шаҳри Мадрид бозиҳояшро бо як азобу машаққат доир карда истодааст. Ин ҳолат ба он овардааст ки чанд тан аз футболбозони асосии даста нияти клубро тарк кардан дорад. Гап сари он меравад ки Атлетико хеле заиф шудааст ва шояд ба Лигаи Чемпионҳо набарояд. Агар мадридиҳо барои худ рохати Лигаи Чемпионро таъмин карда натавонанд, ба бозигарони асосӣ музди меҳнатро дода наметавонад. Барои мадридиҳо бояд ё ба Лигаи Чемпионҳо рохат гиранд ва ё дар мавсими ҷории Лигаи Чемпионҳо ғалаба ба даст дорад. Суоли матраҳ ин аст ки футболбозони беҳтарини дастаи шаҳри Мадрида мақсади бозӣ кардан дар Лигаи Чемпионҳоро доранд, на дар мусобиқаҳои дуввумдараҷа. Гап сари бозигарони мисли Ян Облак, Жоао Феликс ва Маркос Лоренто меравад. Барои додани музди маоши бозигарон ва харидани футболбозони нав, Атлетико маҷбур мешавад ки истироҳаи асосии худро ба фурӯш барорад. Ҳама ин хабарҳо дар натиҷаи он пайдо шуданд ки Феликс чанд рӯз пеш аз вазъияти бади мадридиҳо гуфт. Ӯ ишора намуд ки ҳамаи мо медонем дар ҳаят чӣ гап рафта истодааст, вале дар бораи ин фикр намекунем. Симеоне ба ин гапи бозигари португалӣ ишора кард ки агар Феликс проблемаи дастаро аз мо беҳтар донад, пас ба мо ҳам гӯяд то мо аз паси ҳалли он шавем. Ҳама ин гувоҳ аз он медиҳад ки дар Атлетико фазои на он қадар хуб аст ва ин ба таҳаввулоти калон метавонад анҷом ёбад. Шумо фикр намекунед ки Симеоне агар ҳайкал ҳам бошад мустаҳкам нест ва афтиши ӯ наздик шуда истодааст. Бозигари Уелси Гарет Бейл ба қароре омадааст ки карьераи худро ба анҷом нарасонад. Қаблан хабар дода шуд ки Бейл аллакай аз футбол безор шудааст ва ин охирин мавсими ӯ дар сатҳи баландтарини футбол хоҳад буд. Баъд аз мавсими ҷорӣ муҳлати қарордоди Гарет бо Реал Мадрид ба анҷом мерасад ва ӯ ба корҳои ғайрифутболӣ машғул мешавад. Ҳамчунин гуфта мешуд ки Бейл танҳо дар сатҳи бошгоҳии футболро бас карда дар ҳайати мунтахаби Уелс карьераашро идома медиҳад. Ва аммо вақтҳои охир хабарҳои зиёде пайдо шуда истоданд ки Бейлро ба кишвари Англия мефиристанд. Ин маълумотҳо аз он далолат медиҳанд ки Бейл нияти ба Тоттенхем баргаштанро дорад. Гуфта мешавад ки баъд аз агенти озод шуданаш Гарет ба дастаи қаблии худ бармегардад. Футболбози Уелси аз моҳи августи соли ҷорӣ то инҷонӣ майдонҳои сабзи футболиро танҳо дар тамринҳо медид. Дар рақобат бо Виларреал Гарет дар ҳайати асосӣ ҷо пайдо кард. Қабл аз ин Анчелоти ишора кард ки Бейл дар ҳолати хуби физикӣ қарор дорад ва ваъда дод ки ҳатман ӯро дар ҳаят ҷо хоҳад дод. Тавре мушоҳида намудем, Папа Карло ба ваъдааш вафо кард ва дар рақобати муҳим бар зидди дастаи Виларреал бозигари Уелсиро дар ҳайати асосӣ ҷо дод. Хотиррасон мекунем ки Гарет Бейл аз соли 2007 то соли 2013 шарафи дастаи Тоттенхемро ҳимоя мекард. Баъд аз он ӯ ба Реал гузашта чанд сол ҳамроҳ бо Роналдо ва Бензема тарсро дар дили ҳар як ҳимоятгари рақибон ҷо карданд. Аммо баъдан мушкилиҳои Бейл бозидан оғоз шуданду бозигари Уелси дигар ба худ наомад. Дигар ҳеҷ кас шӯълаеро дар дилаш фурӯзон карда натавонист. Асостарин чизҳои зиндагиро Бейл барои худ бо тартиби зерин ҷойгир кард. Аввал Уелс, дуввум голф ва Мадрид танҳо сеюм. Баъд аз мавсими ҷорӣ Бейл ва Реал аз ҳамдигар халос мешаванд. Гарет ба Лондон меояд ки онҷо зери роҳбарии Антонио Конте ба истилоҳи бобогӣ капааш дуд мекунад агар надавад. Ба ҳамин таом дӯстон, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.